تو سیومکا کرده میتونی؟ میخوای سیومکا بکنی؟ بیا اون بریم همو بچه را سیومکا بکنی. بیا تیز بریم. انا هموجا را بیا سیومکا می. طی солҳои ахир дар тоҷикистон мавзӯи нопадид шудани кӯдакон ё кӯдакрабоӣ ҳарчи бештар доғ мешавад. дар ин муддат чандин ҳолати ғайб задани кӯдакон расонаӣ шуда буд ки талоши волидони онҳо ва мақомот барои пайдо кардани онҳо бенатиҷа буд. маъруфтарини он ҳам қазияи ғайб задани хоҳарон аралваҳо буд ки бо гузашти 6 сол аз онҳо нишоне нест. сабабҳои гум шудани кӯдаконро аксарият дар бетаваҷҷӯҳии волидон ва ҳам огоҳ накардани кӯдакон медонанд. ҳоло мо дар як таҷриба мехоҳем бисанҷем ки оё кӯдакон ба шахси бегона бовар мекунанд ва бо ӯ мераванд. дар ин таҷриба ҳамкорамон Афсона Якобиршо дар нақши кӯдакрабо аст ва кӯбо бинем то куҷо метавонад кӯдаконро ба худ ҷалб кунад ва бо худ бубарад. بیا من میقپمت بیا ترسیدی؟ نه باورستان تماشا میکنی؟ میخوای بریم اون همونجا را سیومکا کنیم؟ بیا رفتیم همونجا میریم سیومکا میکنیم در باورستان نگاه میکنیم. خانتا بگیر رفتیم اون همون بچه را سیومکا میکنیم. اون همون بچه را سیومکا میکنیم. رفتیم پیشواده سیومکاش میکنیم. بیا او качеликои ва чизора мехоҳи сёмка кунем? Вон, давай туда пойдем. Пошли. Давайте, пошли. бо вуҷуди он ки волидон мегӯянд ҳамеша ба фарзандонашон таъкид мекунанд ки аз кӯдакрабоён эҳтиёт шаванд ва бо афроди бегона суҳбат накунанд, бозам кӯдакон дар сурати хуб ҷалб шудан аз тарафи касе бидуни иҷоза метавонанд бираванд. дилшакиён мерафтааст. тасаввур намекардам ки и просто так мехеза мерава ки любой вақт кӯча мебиромад ва и бема намебиромад. фақат мо ҳама вақт як ҷоя мебироем. яъне аз пеши худатонам бурдани кӯдак осон будааст диде. пас яъне мегуфтам ба одамои бегона нара. гуфти гапҳо шок дақалида. магарам айсу пас пеш он ду наравем да дастшон қапида гиҷои рафтан катишон гардем. мана бурафт бегона хавотир мешад одам я кай медонед ким ва ким не мебиёд гифта буро ачи мошин ба андохта. волидони азиз, тавре диде таҷриба нишон дод ки ҳатто дар масофаи наздик ба падару модар бо худ бурдани кӯдакон имкон дорад. пас бояд назорат ҷиддитар ва таъкиду огоҳсозиҳои кӯдакон бештар шавад.